ҳам барои школнику ҳам барои студентҳо нигоҳ кунед духтаракҳои хушрӯ обувчаи 80 сомон кардаган дигар ҷуда ай 250 сомон кам нест ира ҳама медона ранги сиёба ни варианта курам беҳад хушрӯай нигоҳ кунед бори россияи дӯстони азиз ҷои апай аминара ҳама медона мо пештар навор мекардем дар хона буд ҳозир боша барои шумо имина барои шумо магазин кушодагиам дар поёни корвон раҳи гулбута рӯпарӯи раҳи гулбута домои навастрое ки охирони раҳи корвон мешавад инам ё 80 сомон то охири видеоро тамошо кунед дар охири видеомон раҳа нишон додагиам хулоса инам ё 80 сомони аиб нигоҳ кунед бардоишам ҳастай сиршам ҳастай замшни ҳастай лакировни ҳастай ҳама намудаш 80 сомон ира бинед дӯстони азиз ҳамира ман шахсан худам навор доштам 170 буд ба фикрам ина 80 сомон и уже шокай доставка низ ҳамчунин доранд нашоти доставка маълумоти пурратар метонем бо номерои апай амина да нависен сайчона атметид кадам метонен дар инстаграмшон нависен ҳама нарху наво беҳад дастрас ира бинед духтаракҳои хушрӯ 80 сомон да ки тари обув метия ғайр аз апай амина ягонкаст ани ранги ҷинсишам беҳад хушрӯ 80 сомон уже и шокай серьезно нехеле макасинкачаҳои хушрӯ доранд хулас намё чизе ки дида истоден 80 сомони ина барои арӯсако ни вариантоям 80 сомон дӯстони азиз платформаҳои золушка нигоҳ кунед дар дигар ҷо то 1000 сомон ҳам мефурӯшанд лекин дар ин мағоза ҳамагӣ бо нархи 150 сомон студентҳое ҳастай ки намихали каблукҳои баланд мекова дигар наковен ман ҷоша ёфтам шумода гуфтам ана и вариантакошам ҳастай ҳамагӣ бо нархи 150 сомон ай размерои 35 сар мешавад ай духтаракҳои золушкагиам ку почошо майдаакай маленки хушруваки необычняка анам духтаракода ёфтам ҳам замшне ҳам лакировния дӯстони азиз 150 сомон ба ай ҳама сами хадавои цвет розвиай дӯстони азиз розвиам доранд 150 сомон хулас нархунавошон ҳам атласни доранд ҳам лакировни доранд ҳам замшни доранд фиолетови сабз зард ҳамаш ҳастай инам ё 150 сомон обувҳои золушка нашоти доставка маълумоти пурратар метавонед хичона нависен поёни корвон домои навастройка охири домои навастройка рӯпарои ҳафтахтари раҳи гулбута напротифи раҳи гулбута мешавад нашоти доставка гуфтам хичонда метавонед занг бизанед ё ин ки сайча атметид кадам хичонда бинависен сафед дорад коричневый дорад сабз дорад фиолетовый дорад ҳама рангҳои хадавой бо бигем ки размерош кам мондай арзон кардем не духтарако размерошам ҳастай просто аксия апай амина бороша ай россия меёра ҳатто ай чи нестай дигар давлатон мақсад тоҷикистон нест имина бори россияй дар тоҷикистон продаж кардестам метонен омада харидор кунед дар охири барнома ма видеода нишон додагим раҳшона марҳамат платформаҳо кирпич мегам бисёр одамо бори россия истеҳсоли россия дар тоҷикистон имрӯз дӯстони азиз нигоҳ кунед 250 сомон дар ҳама ҷо дар ҷои апай амина 50 сомон грандиозни аксия розви дорад оранҷеви дорад кабуд дорад ай боқимондаи рангиш дар иҷа дар духтаракҳои хушрӯ нигоҳ кунед 50 сомон супер аксия ё вазбинакошан ё оригиналошан у намуда дешовка ҳаста ку 150 сомон мефурӯшанд ҳамура и у чизам не у 150 сомон ам даже нест и чизи ҳам 400-500 сомон 50 сомон ка дар апай амина биёин аз наздик бинед харидор кунед дар иҷо омаден даст холи намеред то пастел паплин нижний белье пижама ҳама чи ҳаст нархи наво просто грандиозный аз 50 сомон то 150 сомон ҳама намуди обуфа ҳаст 100 сомон бовар мекунед ё намекунед матияж дар тавоқ хушрӯай любой намуд сифат ҳаст бовар кунед истеҳсоли россияи дӯстони азиз нархи наво дар ҷои апай амина беҳад арзонай 10 та мехарен 11 туфай дар охири барнома ман суроғара ба пурагӣ нишон додагим касе ки нехел сетои гуфте худам ба тоҷикӣ бо нақарагӣ ҳастай бо нархи дастрас харидорӣ кунем бовар кунем ҳамин мағоза биён ихтиёра мегӯм ку дар дасти худтон нест ихтиёр дар дасти ҳамин борҳо мешавад ки шумо умуман дасти холӣ рафтана ихтиёр намекунед дига қабул намекунед барое ки ҳама намуди обув ҳаст ҳама намуди ранг ҳаст ҳама намудаш 1001 намудай бовар кунед дӯстони азиз ман худам шикшакшок шудагим дар ин нархи навошону дар сифати боршону дар гуфти гапо ҳамаи коршон дар муомилашон дар ҳама чишон хулас ай 100 сомон да 100 сомон ягон ҷода обув нест 100 сомон да обув мегирен гуфти гапо солҳои сол мазза када мепӯшен марҳамат намоед не вариантако бошад 100 сомонӣ
навор доштем ҳамин обувҳои 140 сомон айни ҳол ҳамагӣ бо нархи 80 сомон се тараи светка дора. Барои муаллимаҳо бисёртар варианти зурай, барои студентҳо ҳам варианти зурай, барои талабои мактаб ҳам зурай. нигоҳ кунед 80 сомон аксияда афтидагиам ҷои апаи аминада қарор дорем, бозори Корвон, охири бозори Корвон, домои Афахтар мешавад ку ай тарафи роҳ напротифи Афахтару напротифи бо раҳи Гулбута мешавад. 80 сомон грандиозни аксия шудагиай. И якора бинед духтарако чихе хушручан 80 сомон то великампуша размер доранд. Касе ранги сирха нағз мебинад свети либох темболи анами хел ваяй чӣ мегӯям пастак макасинай дар кортон боша марама духтарако иш бошад 100 сомон. нигоҳ кунед инош 80 сомон. нашоти доставка маълумоти пиратар бо худшонда нависен. ина якош боша ина 80 сомон. дӯстони азиз марамад рақамошона мондам дар охири видео берна нишон додагӣ метавонем биёен аз наздик бинем бо нархи дастрас харидорӣ кунем. духтаракои хушрӯи ма обувҳои 180 сомона 100 сомон дар ҷои апаи амина. нигоҳ кунед дар охири видео ма раҳа нишон додагиам метавонед аз сроға дида омада харидорӣ кунед, метавонед заказ кунед. доставка низ ҳамчунин доранд. якора бинед чихел необычна 100 сомон бовар мекунед. тагу боло 100 сомон 80 сомона ҳам доранд. метавонед биёен 80 сомон харед, метавонед 100 сомон харед ё ин ки заказ кунед. доставка равон мекунад. хушрӯги обувчоя бинед. барои муаллимаҳо низ вариант беҳад бисёре. ҳамин қисм имина дар қабачон 80 сомон дора, ё ки нишон додем 100 сомония. баъд ана хел золушкода ҳастай. нигоҳ кунед каблукои баланд ино 150 сомонанд ки темболи дар дигар ҷо 800 900 сомона иҷода ҷои арзонай. бори расай темболи бори апай амина аз дигар ҷойҳо ба кулагӣ нархи навош ҳамаш фарқ мекунад. ира бинед духтарако инами қабаланд обувда ки дар корай касе ранги ма қадиш пастакай биёя бина харидорӣ кунад. нархо бовар кунед супер грандиозни 150 100 сомон ани варианта кош нигоҳ кунед. барои духтаракон қавибир бисёрай чанде бугӯед иҷо омади ку дасти холӣ на мерайда ихтиёр да даст худ нест ихтиёр да даст янам бурой. ира бинед духтаракон хушрӯ 100 сомон замшни туфличо чиста барои муаллимаҳо варианти зурай. ина барои студентҳо ни вариантако беҳад хушрӯй се та ранг дора. ҳар се рангшам хушрӯй. ҳамин ранги бардови ҳамин сол ганда тренд шуда туфлишона бардовӣ мекунад, сумкачашонам бардовӣ мекунад, баъд ганда мегӯяд. хулас биёен ай наздик бинен бо ай наздик корбораш дигар ай гуфти гапо ки чизе ки ай наздик мепӯшӣ ку мегирӣ ура худ мефаҳмида хушрӯ ай мақсад размери қати мегирӣ расветкош қати мегирӣ бо майла май наздик омади 10 та хариди ку 11 аллакай туҳфа мешавад. арусако студенто духтаракои мактабхон школьнико нигоҳ кунед чихел туфличаҳо хушрӯтон ёфтам. арусако биёен 10 та бихарен 11 рост падарка бигирем биред 100 сомон туфлия диден 100 сомон. да ки туфли метия фақат апай амина бори ӯзбекистон нест бори россия дар тоҷикистон продаж кардастан. апай амина барои шумо бозори корвон омадагия ки дигар раҳтон дур буд пешор ленский район мегуфтанд баъзетона дури баъд метов. биёен ай наздик бинен напротифи гулбута раҳи гулбута домои новостройка ай берун навор дорум метавонед биёен аз наздик бинен харидорӣ кунед. ина замшни дорад лакировни дорад ҳама намуд атласни дорад. ин хеле тасмачо бо ганда тренд бренд шидагия 100 сомоне э духтаракои хушрӯ ҳами хеле нарх навода ягон ҷо дидем боварӣ дорум не ай ҳарияташ 3-4 расветка ай неми 3-4 расветка ани питонам беҳад тренда ранги зард сумкачата зард мегирӣ ба гарини хушрӯ мебурад. ани яб нигоҳ кунед духтарако вай ҳастай лакировни атласни ҳастай замшни ҳастай. ин якора бинед чихел цветакои необычни 100 сомон. уже дӯстони азиз и айшо пок гузаштагиай ҷои апай аминада қарор дорем. доставка низ дорам питонои бежвича қаймоқ ранг ҳам қатренда бигиред. ина хамелеон туфличаҳо дорад нигоҳ кунед аҷоибот хушрӯ чизое ки дар дигар ҷо 400-500 ками кам мефурӯшанд ку ҷои апай аминада 100 сомон мегирӣ. бо 10 та мехарӣ 11 падарка арусако да 1000 сомон пастафка шумо айла во даҳаш мереза бовар куненда. ира бинед 100 сомон да ки намтари туфли мета фақат апай амина марҳамат намоед. гузаштем ба қисми туфлиҳои ранги сиёҳ ки аз мода умуман намераванд. каблук дорад дӯстони азиз чанд намуд варианта дорад барои муаллимаҳо вариантҳо беҳад бисёре. ира бинед дӯстони азиз 100 сомон 100 сомон да туфли медонам ки ягон ҷо намеёбем. хушрӯги обувчая бинед вай 100 сомон бовар карден ё накарден. замшни лакировни ҳама намудаш аст. ина
питон ана ин намуд свети голда аҷоибот необычный рангакай 100 сомона ке бовар кунен худа нарх наоша мефаҳмам ҳамқа ҳайрон мешам мегӯям хеле нарх нао дар тоҷикистони худмон ҳаст бори россияҳай дар тоҷикистон савдо кардестанд биёен ай наздик аз поёни корвон напротив раҳи гулбута домои навастройка дар охири барнома ман видео карда мондагим бинен ай ҳама охири барномамон омада биёен бо нархи дастрас харидорӣ кунем 100 сомон да ки туфли метия фақат апай амина иша бинен дӯстони азиз аҷоибот хушрӯ 100 сомон шоки шок то духтаракҳои великампуша размер доранд амин розови цвет вообще богатый цвет ай мода умуман намерава бовар кунен духтаракҳо биёен ҷои апай амина наздик бинен бо нархи дастрас харидорӣ кунен 100 сом ина барои арӯсакҳо нигоҳ кунед чӣ хел вибри калон дорад ин намуд каблукошам дорад санг дорад ин намуд шпилкагишам кунуш борика кайку ухалишам доранд муаллимаҳои муҳтарам шуморо дигар ташвиш наметиҳем ки ба бозори корвон биёен дар ҳавои гарм заказ кунед 100 сомона анаме хел туфличаҳои хушрӯ барои шумо доставка равона кунед сафед хоҳед сафед сиёҳ хоҳед сиёҳ ане хел лакировни питон хоҳед ин намудчам ҳастай на танҳо муаллимаҳо ҳастанд ки 19 солаан ёшакан мақсад имина занакҳои калон дар назар надорем танҳо ҳам ёшакҳо ҳам занакҳое ки аллакай ай 30 болои 40 болоҳанд шумода туфлиҳо бо нархи дастрас бо нархи 100 сомон барои кӯдакҳоро дарсу адаб додан барои мактаб рафтан шумода немихе чизакҳои необычный нишон метиҳем муаллимои муҳтарам биёен аз наздик бинен харидорӣ кунед агар хоҳен заказ кунед ман дар охири барнома слоғара нишон додагиам ранги сини беҳа тренд цветай вообще мод намеравад ани намуча ҳастай ин намучам ҳастай 100 сомон 10 та мехарем 11-ҳамаш барои шумо туҳфа карда мешавад агар ай 100 сомон ира арзон бояд бикунед агар бикунед шумо ку айб мешавад барои ки хеле нарх наво дар ягон ҷо нест туфличаи хушрӯгиша бинен 100 сомон ин 100 сомон сирх сиёҳ сирх зард кабуд любой ранг меёвен о барномаҳо ҳастай ку мега ки ранги сирх дорен ҳо мега сафед дорен ҳо мега зард мега ҳо я рангере мега ки нест ку не ки иҷод агар чӣ рангере ки бихоҳӣ нахоҳӣ ку ҳамун ранга да шумо ёфта метиҳам бешухӣ у хеле барнома карда намешад дар иҷа прикол карда ҳама намуди рангаш ҳаст 100 сомон ин чизе ки мебинед дар асл ай 50 сомон то 80 сомон то 150 сомон обув дорад марҳамат дӯстони азиз биёен аз наздик бо нархи дастрас харидорӣ кунед ина якора бинед кам мондаги 80 сомарам дорад 100 сомарам дорад марҳамат намоед мағоза қарор дорад дӯстони азиз дар ана ҳамин бино роҳ ба сӯи гулбута ин тараф гулбута мебарад ин тараф бошад бозори корвон ин тараф шафахтар ин тараф бозори корвон мешавад ҷой осон ёб